ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Наимро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ки дар ин кор чанд сол кору фаъолият дорад. агар шумо дар дигар шаҳрҳо дӯстони азиз бор доштагӣ бошед ва боратон агар аз 1 тонн бисёр бошад, боратонро аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад ва ба тамоми ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон ҳам мекунад. аз ҷумла Душанбе, Кӯллоб, Хуҷанд, Қурғонтепа, ҳамаи ҷои Тоҷикистон равон ҳам мекунад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, муроҷиат кунед. ширкати Акай Наим дар хизмати мо шумост. хоб дӯстони азиз, дар як ҷо ба ҳазур бишинед. имрӯза навор иншоалло ки маъқултон мешавад. хонаҳои арзон пешкаш мегардем. якумин хонаи фурӯшиамон дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Этаркаш мегӯянд. 12 сотиқ заминаи 4 дар хона ва де хонаи дига времянка дорад. хулоса дӯстони азиз, хона бо симинблок бардоштагия, 4 тарафаш маҳкам нест, оби светам ҳаста. дӯстони азиз, нархи хонаро 140 000 сомон мегӯяд. дар наздикии хона мактаб, магазин, масҷид, балнисам ҳастанд. номери ватсапашон мегӯяд. занг бизанед ба онҳоро. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, дуюмин эълони моро гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. 3 дар хона ва 4 сотиқ замин. 4 тарафи хона маҳкам, нашоди оби светиш ҳамаш ҳаста. мисол проблема неста. банияи дарунӣ, 4 сотиқ замин дар наздикии хона мактаб, магазин, масҷидам ҳаста. дӯстони азиз, дарвоза дорад. 4 тарафи хона маҳкам, ягон мушкилӣ надорад. нархи хонаро 300 000 сомон мегӯяд. бо савдои хуб мешавад. савдо дар пеши хона. номерои ватсапшон, номерҳои дастшон дӯстони азиз мондагиай. марҳамат кунед, занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед, чунки дастгиришон пешравии канали мо мебошад. ва дӯстони азиз, сеюмин эълони мо, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Галобод, деҳаи 6 насоз. 2 дар хона ва 1 калидор. хулоса хона дӯстони азиз бо хишти лои бардоштагия, хона времянка, яъне ки пастак хона дохтагия. магазин, масҷидам дар наздикии хона ҳаста. свет дорад. нашоди документош ҳамаш 100%. нархи хонара 65 000 сомон мегӯяд. обиш камтарак мушкилия. дӯстони азиз, номерҳои ватсапш 3 876 58 56. марҳамат кунед, хонаро бо диққат тамошо кунед. ба касоне ки маъқул шавад, дар номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дар канали Арзон Тоҷикӣ ҳатман подписатсия кунед, чунки дар ин канал иншоалло мо ҳаракат мекунем хонаҳои арзон, яъне ки бо нархи 75 000 сомонӣ ина имрӯза навор кардагем. хонаи фурӯшиамон дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Баҳористон, яъне ки номи пешинаш деҳаи Олимтой мегӯянд, ба номи Олимтой. хона 10 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳавзи 10 тонага дорад. яъне ки барои об ба дӯстони азиз кашидан
об камтар мушкилтарака свет ҳам дорад. дар наздикии хона мактаб, медпункт ва магазинам ҳастай. нархи хонаро 75 000 сомон мегӯяд. марҳамат кунед дӯстони азиз, хонаи арзон дар ноҳияи Данғара, заминаш 10 сотиқ замин барои зиндагӣ кардан дӯстони азиз тайёрай. хулоса светшам кашидагӣ ҳастай. фақат обш камтар проблема ва ҳамсоям дар наздикиёш зиндагӣ кардестанд. нархаш 75 та. боз касоне ки агар аз номи канали мо яъне ки арзон теҷака бизанад, муомилаи хуб ҳам дорад. номери ватсапшо мондагиай марҳамат кунед дӯстони азиз, занг бизанед, аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, ба касоне ки студентский билет дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо акаи далелро тавсия медиҳем. бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз, ба шумо мисол чӣ дар кор мешавад. ҳуҷҷатҳои мо ба тамоми шаҳрҳои Россия ба кор мисол меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худам ҷавобгӯ ҳастем. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. мисол аз шумо ба мо чӣ ҳуҷҷат лозим аст? паспорт, мигратсионная карта ва як сурати живой аз миён боло равон кунед. аз куҷо гирифтан лозим аст? холоса дӯстони азиз, заказ мем ва ба почта қади дар муддати 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, ширкати акаи далел дар хизмати мову шумост. эълони навбатиамон дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, деҳаи Дарёобод 2, яъне ки повороти Ленинград, пеши мактаби нав гуфтагиянд. 3 дархона ва 2 сотиқ замин, мактаб, бозорча, балниса ҳастай дӯстони азиз. дар наздикия кухни, ҳамом, ҳоҷатхонаи дарунӣ ҳам дорад. нархи хонара 210 000 сомон мегӯяд. камтар дигам савдо мешавад, бисёр не, камтарак хулоса савдо мешавад. аз 210 000 сомон савдо мешавад. хона хай дӯстони азиз ки дидесен дар ноҳияи Рӯдаки, деҳаи Дарёобод. ин хел нархҳоро танҳо дар канали арзон теҷика мебинед. марҳамат кунед дӯстони азиз, муроҷиат кунед. квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пушти ҳайкали Модар. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад. лифташ кор мекунад. хулоса 61 квадрат мебошад. оби свети пастина ҳастай дӯстони азиз. дар ин хона ягон одам яъне ки зиндаги каргӣ нестай. хонара ремонти нав, навстройка, яъне ки стройкаш нав кардагӣ, ҳама ремонтош қонуну қоидааш кардагиянд. дидестен хай дӯстони азиз, дар навор евроремонт, нархиш 360 000 сомонӣ. марҳамат, дар номерҳои рӯи экранамда занг бизанед, маълумоти пурро аниқташон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо аз ҳаматон эҳтиромону хоҳиш мекунем дар канал подписат закунед, яъне ки дар канали арзон теҷика подписат закунед, лайкҳоро бизанед. хулоса чӣ хеле ки хона мехоҳед ҳатман дар комментар бинависед. навори оянда интизор шавед, иншоалло ки мо ҳамон хонара баҳри худат пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Чорбоғаш мегӯянд. 2 дархона ва 5 сотиқ заминай. баня, кухни даруниам дорад, яъне ки ба ҳама мебелош қади фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ. телефонам барои тамос 976 34 64 64. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабуз. 3 дархона ва 2 сотиқ замин, 4 тарафи хона бо сменблок бардоштагиай, криша часпондагӣ, яъне ки хона дӯстони азиз коробкаай. дастарошни фурӯхтан дар кора, нақша 100 000 сомон мегӯяд. дар қарибаи хона мактаб ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, хонаи арзон бо нархи дастрас 100 000 сомон. илтимос карда ки хадроҳои аниқ занг бизанед. номерош мондагиай занг бизанед, маълумоти пурро аниқтаршон аз худашон дастрас намоед. дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.